Тамошобинони азиз, барномаи навбатии Донояк аз муассисаи таълимии Ганҷи дониш манзури шумост. Ва бинандагони азиз, бояд гӯям, ки барномаи имрӯзаи мо идона аст ва мо дар барномаи имрӯза на танҳо саволу ҷавоб мекунем, балки шеър мехонем, рақс мекунем ва албатта бозиҳои шавқоварро иҷро мекунем. Пас бо мо буданро фаромӯш насозед, чунки ин барнома низ ба мисли барномаҳои дигар ҷолиб хоҳад буд. Салом, бачаҳо! Барои иштирок кардан дар барнома омодаед? Пас биёед, барномаи имрӯзаро оғоз мекунем. Хуб, бачаҳои азиз, чӣ тавре ки шумо медонед, ҳоло фасли зимистон аст ва асоси фасли зимистон ин барф аст. Пас ман мехоҳам бо шумо дар ин бора каме суҳбат кунам, аниқтараш саволу ҷавоб мекунем. Бачаҳо, шумо дар бораи барф маълумот доред? Пас биёед, ман саволи нахустини худро ба шумо медиҳам. Савол чунин аст: барф аз куҷо пайдо мешавад? Кане ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат, номи шумо чист? Ман Гулафзо. Метавонед худатонро пурратар шинос кунед? Бале. Марҳамат. Номи ман Гулафзо. Ман дар синфи чор мехонам дар мактаби Ганҷи дониш. Хуб, Гулафзо, шумо мегуфтед, ки барф аз куҷо пайдо мешавад? Барф? Барф мисли борон ба вуҷуд меояд. Об аз баҳру уқёнусҳо бухор шуда ба осмон мебарояд ва дар он ҷо хунук мешавад. Баъд ба қатраҳо ҷамъ мешаванд. Вақте ҳаво хунук мешавад, қатраҳои об кристалл мешаванд. Онҳо дар шакли барф ба замин меафтанд. Барфи обшуда боз бухор мешавад ва боз ба осмон мебарояд. Хуб, Гулафзо, шумо мегуфтед, ки ин қадар маълумотро аз куҷо пайдо кардед? Муаллимамон дар вақти дарс гуфтанд. Гулафзо, мегуфтед, ки шумо барфбозиро дӯст медоред? Бале. Хуб, ҷавоби Гулафзоро фаҳмидем ва ҷавоби ӯ комилан дуруст аст. Пас биёед, ба хотири Гулафзо як қарсак мезанем. Бачаҳо, ранги барф чӣ гуна аст? Аниқ сафед аст, вале ман фикр мекунам, ки ранги барф сафед нест. Ки ба ин фикри ман розӣ аст? Хуб, биёед, аз шумо мепурсем. Номи шумо чист? Номи ман Мафтуна. Ман дар синфи чор мехонам дар мактаби Ганҷи дониш. Ман 9-сола ҳастам. Мафтуна, шумо табиатшиносӣ мехонед? Бале. Хуб, мегуфтед, ки чаро ранги барф сафед аст? Ҳар як донаи барф дар олудагӣ беранг аст. Бале, вақте ҳамашон дар як ҷо ҷамъ мешаванд, нури офтоб аввал дар як донаи барф, баъд ба донаи дигараш меравад. Нури офтоб сафед аст, барои ҳаминам барф сафед мешавад. Агар нурҳои офтоби мо зарду сурх мебуданд, барф ҳам зард ё сурх мешуд. Яъне ба фикри шумо ранги барф чӣ гуна будааст? Беранг. Яъне барф чӣ гуна ранг доштааст? Ранг надоштааст. Барои чӣ ба назари мо сафед менамояд? Барои он ки нури офтоб сафед аст. Яъне бо таъсири нурҳои офтоб ранги барф сафед менамудааст, ҳамин тавр, не? Бале. Хуб, офарин, ҷавоби шумо, Мафтуна, комилан дуруст аст. Мегузарем ба саволи дигар. Тамошобинони азиз, акнун шумо низ фаҳмидед, ки барои чӣ ранги барф сафед аст. Пас бо барномаи мо монед ва мо боз ҳам саволҳои ҷолибтарро ба шумо пешниҳод мекунем. Бачаҳо, вақте барф меборад, шумо ба берун баромада бозӣ мекунед? Яхмолак бозӣ мекунед? Барф ҳам мехӯред? Хуб, кани кӣ мегӯяд, ки чаро барфро хӯрдан мумкин нест? Марҳамат. Хуб, худро ба мо муаррифӣ кунед. Номи шумо чист? Номи ман Иброҳим. Ман дар синфи чорум мехонам дар мактаби Ганҷи дониш. Хуб, Иброҳим, мегуфтед, ки чаро барфро хӯрдан мумкин нест? Барф чангу ғуборро ба худ мегирад. Боз дар ҳавои шаҳр дигар моддаҳои зарарнок ҳастанд. Вақте мо барфро мехӯрем, ба ғайр аз он ки гулудар мешавем, боз метавонем заҳролуд шавем. Иброҳим, мегуфтед, ки оё шумо ягон бор барфро хӯрдаед? Бале. Баъд аз он ки барфро хӯрдед, бемор шудед? Бале. Яъне шумо ба ҳамсолатон чӣ гуфтанӣ ҳастед? Оё барфро хӯрдан мумкин аст? Не. Чаро онро бояд мо нахӯрем? Чунки ба мо зарар дорад ва мо бемор мешавем. Офарин, Иброҳим, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Тамошобинони азиз, ҳозир фасли зимистон аст ва барф меборад. Ман медонам, ки шумо вақте барф меборад, албатта мехоҳед онро бихӯред, вале ин корро накунед, чунки метавонед, ки бемор шавед. Хуб, бачаҳо, барномаро идома медиҳем. Бачаҳо, мо барфро чанд бор дидаем, а? Онро расидаем ва ҳатто баъзе аз шумо онро хӯрдаед. Вале саволи ман дигар аст. Оё дар ҷаҳон ду барфреза якхела шуданаш мумкин аст? Кӣ ба ин савол пурратар ҷавоб медиҳад, марҳамат. Хуб, худатонро муаррифӣ кунед. Номи ман Усмон, ман синфи 4 мехонам дар мактаби Ганҷи Дониш. Усмон, мегуфтед, ки оё дар ҷаҳон ду барфреза якхел шуданаш мумкин аст? Не. Барои чӣ? Зиёда 100 сол пеш як суратгир 50 000 барфрезаро сурат гирифта дар зери микроскоп дид ва ягонтаи онҳо якхела набуданд. Баъдан олимон хулоса карданд, ки ду барфрезаи якхела вуҷуд надоранд. Хуб, Усмон, шумо мегуфтед, ки чанд ҳазор барфрезаро сурат гирифта буданд? 5000. 5000 ё 50 000? Панҷ. Аввал шумо 50 000 гуфтед ку? Дурусташ кадом аст? 5000. Бале. Яъне баъд аз ин шумо чӣ хулоса мекунед? Оё ҳамаи барфҳо якхела ҳастанд? Не. Онҳо аз якдигар фарқ доранд, ҳамин тавр, не? О. Тамошобинони азиз, ана боз ба шумо як маълумоти дигар додем. Пас бо шабакаи Баҳористон буданро фаромӯш насозед, чунки шуморо саволҳои ҷолиб ва рақсу бозиҳои шавқовар интизоранд. Хуб, бачаҳо, барномаро идома медиҳем ва ман саволи дигарро ба шумо пешниҳод мекунам. Бо диққат бошед. Бачаҳо, агар шумо барфбозӣ карда бошед, медонед, ки мо як миқдори барфро ҷамъ мекунем, аммо он сабук аст. Барои чӣ? Кане ки ҷавоб медиҳад? Марҳамат. Хуб, худро муаррифӣ кунед. Номи ман Муслим аст. Ман дар синфи 4 мехонам, 10-сола ҳастам. Ман дар мактаби Ганҷи Дониш мехонам. Хуб, Муслим, шумо мегуфтед, ки барои чӣ барф сабук аст? Барои он ки 95 фоизи барф аз ҳаво иборат мебошад. Ҳаво бошад, сабук аст. Барои ҳамин барфрезаҳо сабук ҳастанд ва оҳиста оҳиста ҳаракат мекунанд. Хуб, Муслим, шумо мегуфтед, ки вақте ки як миқдори калони барфро ҷамъ мекунед ва бобои барф месозед, ба шумо вазбинӣ мекунад? Калони барф бошад, вазбин мекунад. Аммо агар мо як тӯпчаи барфро созем, ба мо вазбинӣ мекунад? Не. Яъне барф сабук аст ё вазбин? Сабук. Офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Инҷо саволҳои мо ба охир расиданд. Бачаҳо, шумо дар бораи барф маълумот гирифтед? Чизҳое ки намедонистед, фаҳмидед? Мо низ хеле шод ҳастем, ки шумо ба саволҳои мо ҷавобҳои пурра додед. Маълум мешавад, ки дарсҳоро ба хубӣ гӯш мекунед ва минбаъд кӯшиш кунед, ки чунин фаъол бошед. Хуб, акнун мо саволу ҷавобро ба охир расондем. Ба фикрам, каме хаста шудед, ҳамин тавр, не? Инҷо ҳамсолони шумо як рақси хеле зеборо омода намуданд. Биёед, якҷо онро бо ҳам тамошо мекунем. Бачаҳо, шумо шеър медонед? Бале. Кане ки шеър медонад, дастонатонро боло кунед. Ҳама қариб шеър медонад, ҳамин тавр не? Снег идет, здравствуй, здравствуй, Новый год. Да чего же у нас красивый возле елки хоровод. Пусть печали и невзгоды старый год с собой возьму. Закружились хороводы, здравствуй, здравствуй, Новый год. Ярко светится гирлянда, загадай среди огней. Наши елочки на все желания скорей. Хуб, бинандагони азиз, пас аз лаҳзаи фароғатӣ акнун мо бо бачаҳо бо як бозӣ мегузаронем. Ҳамин тавр не? Бале. Хуб, кӣ мехоҳад дар бозӣ иштирок кунад? Марҳамат, шумо аз ин тараф ва шумо. Хуб, шарти бозӣ чунин аст. Дар ин ҷо ҳарфҳо бурида монда шудааст ва шумо бояд онҳоро ҷобаҷо карда калимаро созед. Албатта, калима вобаста ба фасли зимистон аст. Шарти бозӣ фаҳмост? Хуб, ба шумо як дақиқа дода мешавад. Рафтем. Тезтар, тезтар. Аллакай Гулафзо ба охир расонданд. Хуб, Гулафзо, то ин ки Анас калимаро ба охир мерасонад, биёед бо шумо суҳбат мекунам ва мебинем, ки шумо кадом калимаро тартиб додед. Ин кадом калима аст? Зимистон. Аз чанд ҳарф иборат аст? 8. Гулафзо, ба шумо тартиб додани калима мушкил набуд? Мушкил набуд, ман тез гирифта калимаро якҷоя кардам. Офарин, Гулафзо, дар ҳақиқат шумо ҳамаи ҳарфҳоро тавонистед дуруст ҷобаҷо кунед. Анас низ ба охир расон. Шумо кадом калимаро ҳосил кардед, Анас? Яхбандӣ. Яхбандӣ аз чанд ҳарф иборат аст? Аз 7. 2, 4, 6, 7. Дар ҳақиқат Анас, яхбандӣ дар кадом фасли сол мешавад? Зимистон. Дар зимистон. Ба шумо тартиб додани ин калима душвор буд? Душвор набуд, вале каме саросима шудам. Вале дар охир тавонистед, ки калимаро ҷобаҷо кунед. Ҳамин хел не? Бале. Тамошобинони азиз, дар ин бозӣ Анас ва Гулафзо иштирок карданд. Тавре ки дидем, Гулафзо аввалин шуда калимаи зимистонро тартиб дод. Пас биёед ба хотири Гулафзо як қарсак мезанем. Бачаҳо, бозӣ маъқул шуд? Бале. Пас бозиро бо дигар иштирокчиён идома медиҳем. Мехоҳед, ки бозиро идома диҳем? Бале. Ки иштирок мекунад? Марҳамат. Хуб, ман калимаҳоро иваз мекунам. Хуб, биёед аввал бо шумо шинос мешавем. Номи ман Марьям. Марьям, шумо чанд сола? 9. Барои иштирок кардан омода ҳастед? Бале. Хуб, биёед бо шумо шинос мешавем. Марҳамат. Номи шумо чӣ? Абдулло. Абдулло, шумо чанд сола? 10. Барои иштирок кардан омода ҳастед? Бале. Ҳар дуятон ки омода бошед, пас бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3, рафтем. Хуб, Марьям аввалин шуда калимаро тартиб додам. Пас биёед мебинем, ки ин кадом калима аст. Шумо кадом калимаро тартиб додед? Барфбозӣ. Мо дар кадом фасли сол барфбозӣ мекунем? Дар фасли зимистон. Дар фасли зимистон. Барои тартиб додани ин калима шумо душворӣ кашидед? Не. Офарин, дар ҳақиқат ҳам шумо ин калимаро ҳамаи ҳарфҳояшро ҷобаҷо гузоштаед. Хуб, бинандагони азиз, биёед мебинем, ки дигар иштирокчӣ кадом калимаро тартиб додааст. Абдулло, шумо кадом калимаро тартиб додаед? Барфреза. Барфреза. Барфреза дар кадом фасли сол мешавад? Дар фасли зимистон. Барои тартиб додани ин калима шумо душворӣ кашидед? Не. Бинандагони азиз, дар ин шарт Марьям ва Абдулло иштирок карданд ва Марьям аввалин шуда ин калимаро тартиб дод. Пас биёед ба хотири Марьям як қарсак мезанем. Офарин, Марьям, метавонед ба ҷойҳои худатон гузаред. С неба звездочки. Бинандагони азиз, тавре ки шумо пай бурдед, дар ин ҷо иштирокчиён хеле шеърҳои зиёдро аз бар намуданд. Пас биёед якҷоя шеърҳои онҳоро мешунавем. Бар бому ҳавлии мо барф аз само мерезад, гӯё ки очаи ман бо элак орд мебезад. Саҳар додоям овард ба хонаи мо арча, барф ба шохакҳояш борида парча парча. Парчами Тоҷикистон се ранг карда дар бар, дар рӯи он шукуфта гулҳои ҳафт ахта. Сурхӣ бувад нишонӣ аз азму ҷойсорӣ, ранги сафед рамзе зи иқболи бахтиёрӣ. Та ранги саф дарҷад сабсабзивои кишвар, бояд ки сабз бошад ин хоки мон саросар. Душанбе столица наша, все стоит на свете краше. Город чудный, город славный, для меня он самый главный. Детям елочка пришла, снег на ветках принесла. Нужно елочку согреть, платье новое одеть. Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает ложится, и под утро снегом поле забелело, точно пеленою все его одело. Темный лес то шапкой принакрылась чудной, и засну под нею крепко непробудно. Боже, не короче, солнце светит мало, вот пришли морозы, и зима настала. Новогоднюю ночь ждем мы новых чудес. Новогоднюю ночь станет сказочным лес, станет люстрой луна, ну а снег, как паркет, извинит тишина, и минут лучше нет. Тик-так, тикают часы, тикают часы, отмеряя шаг. Тик-так, тикают часы, тикают часы, тик-так. Новогодняя ночь исполняет мечты, новогоднюю ночь не разводят мосты, новогодняя ночь нет на свете светлей, новогодняя ночь чудеса для детей. Тик-так, тикают часы, тикают часы, отмеряя шаг. Тик-так, тикают часы, тикают часы, тик-так. Новогоднюю ночь грусть идет навсегда, новогоднюю ночь не уснут города, и становятся старше дети ровно на год. Новогодняя ночь счастье всем принесет. Тик-так, тикают часы, тикают часы, отмеряя шаг. Тик-так, тикают часы, тикают часы, тик-так, тикают часы, тик-так. Душанбе столица наша, все столиц на свете краше. Город чудный, город славный, для меня он самый главный. Кто же к нам пришел сегодня, кто гостится нам? Этот вечер новогодний, ну, конечно, Дед Мороз. Все кругом белом и белом, чисто снегом замело. Дед Мороз уже спешит, Новый год встреча новин. Что такое Новый год? Это дружный хоровод, это смех ребят веселый возле всех нарядных елок. Thank Бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи идонаи Донояк ба анҷом мерасад. Ёдовар мешавем, ки барномаи имрӯзаи мо аз муассисаи таълимии Ганҷи дониш манзури шумо гардид. Бинандагони азиз, мо аҳли эҷоди телевизиони Баҳористон умед мебандем, ки дар соли 2024 низ шумо тамошобини мо хоҳед буд. Инҷо барномаи мо ба охир мерасад. Хайр, то боздид, хайр.